Лаалбеги Муродова 35 сол собиқаи омӯзгорӣ дорад. моҳи апрели соли ҷорӣ ба синни 58 расид ва хост ба нафақа барояду давлати пирӣ ронад. пас аз ҷамъоварии санадҳои зарурӣ, мақомоти оҷонсии суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақа маоши бознишастагии ӯро 330 сомонӣ таъин карданд, ки пас аз шунидани ин ба ҳолати шок афтод ва аз кори омӯзгорӣ дилсард шуд. خیلی توی ممکن میخواستم کار کنم ممکن اولی که برای ما نقصر میشد اگر پنسیا دگاور قطعی میشد هیچی گپ نبود کار میکردیم آوازی باشد من دیگر نمیخوام کار کنم من برای 300 سوم دلم زیق نشد من به قدر مهنت خودم که من همین قدر مهنت کردم نخود که همین قدر قدر کرده باشم. соли ҷорӣ садҳо нафар омӯзгор ва кормандони дигар бахшҳо ки ба синни нафақа расидаанд бо шунидани ҳаҷми ночизи маоши нафақаашон ё бемор шуданд ва ё мисли Лаалбегим ба ҳар шароити дигар аз идомаи корашон даст кашиданд. ин натиҷаи амалӣ шудани ислоҳоти соҳаи нафақа дар тоҷикистон аст ки сар аз соли 2013 қисман ва аз аввали соли 2017 пурра ба иҷро даромад. бар асоси ислоҳот дар қонуни тоҷикистон дар бораи нафақаи суғуртавӣ ва давлатӣ барои муайян кардани ҳаҷми нафақаи шаҳрванд на аз рӯи ҳаҷми миёнаи маоши 2-сола ва ё 5-солаи ахири ӯ балки ба саҳмгузории ӯ дар тамоми давраи фаъолияти меҳнатӣ дар низоми суғуртаи давлатӣ мавриди назар гирифта мешавад. сармояи шартии нафақавӣ яъне сармояи суғуртавие ки дар тӯли фаъолияти меҳнатии шаҳрванд пардохт гардидааст бо мақсади нигоҳдорӣ аз беқурбшавӣ бо тартиби муайяннамудаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон индексатсия карда мешавад ва маблағи ҳосилшуда ки ба ҳолати рӯзи муроҷиат барои таъйини нафақа ташаккул меёбад ва сармояи шартии нафақавӣ ном дорад ба давраи пардохти эҳтимолӣ тақсим карда мешавад. яъне имрӯз аз 1 январи соли 2017 давраи пардохти эҳтимолӣ 180 моҳ муқаррар шудааст. бар асоси қонуни тоҷикистон дар бораи нафақаҳои суғуртавӣ ва давлатӣ агар шаҳрванд пас аз 15 соли гузаштан аз синни нафақа нафаотад пардохти маоши нафақа идома мекунад, аммо дар сурати фавт қабл аз 15 сол пардохти маоши нафақа қатъ карда мешавад. ин муқаррарот ба хотири нигаҳ доштани тавозун дар пардохти нафақа таъин шудааст. таҳлилгарон низоми баршумурдан ва таъини нафақа дар тоҷикистонро барои шароити тоҷикистон номуносиб медонанд, зеро ба қавли онҳо ин низом барои кишварҳои рушдкарда сохта шудааст ки сокинонаш маошҳои калон дарёфт мекунанд ва замони фаъолият имкони пардохтҳои бузурги иҷтимоӣ доранд. ин натиҷаи фикр мекунам он ислоҳотҳои начанду дурнамои баъзе мутахассисон аст. хуб мешуд ки онҳо бештар таваҷҷӯҳ ба стратегияи дурнамои рушди миллии 2030 тоҷикистон менамуданд. дар он ҷо ҳама ин баръало нишон дода шудааст, яъне бо кадом фоиз вобаста аз бигем инфлятсияи солонае ки дар тоҷикистон ба вуҷуд меояд бояд нафақаи мардумам бояд як миқдор боло равад. феълан дар тоҷикистон 642 ҳазор нафар нафақагир зиндагӣ мекунад ва ҳаҷми миёнаи нафақа 273 сомонӣ ва ё 30 доллари амрикоӣ аст. ин нишондод дар қаламрави шӯравии собиқ пасттарин маоши нафақа мебошад. бузургтарин нафақаро дар қаламрави шӯравии собиқ сокинони Эстония мегиранд ки ба 434 доллар баробар аст. узбекистони ҳамсоя бо 35 доллар музди миёнаи маоши нафақа дар зинаи қабл аз охирин қарор гирифтааст.